салом тамошобинони азиз, хулосаи хабарҳои муҳими чоршанбе 14 июли тоҷикистонро аз пойгоҳи хабари бомдод бароятон пешкаш мекунем. Шурӯъ мекунем аз як нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабари муҳими рӯз. Дар ин барнома вазорати корҳои дохила бори аввал қотили Руфейдаро дар телевизион намоиш дод. 77 гурезаи қирғиз бо бузу аспу қутусу уштур аз Афғонистон ба Тоҷикистон фирор карданд. хусумати байни ду авлод дар Яшт сабаби қатли як ҷавон шуд. мавҷи боздоштҳои муҳоҷирон дар пайи занозанӣ дар Москва. дар гузашти асосгузори пажӯҳишгоҳи демография Саъдулло Исломов аз коронавирус. шӯрои уламо Иди Қурбон рӯзи 20 июл, намози ид соати 6:30. селҳои харобиовар дар Рӯшону Мучахарв ва ҳалокати як ҷавон дар Ромид. боздошти 14 муҳоҷири тоҷику ӯзбек дар вилояти Калуга. дуздии 11 тонна оҳанпора аз корхонаи алюминсозии Турсунзода. ва акнун тафсилоти хабарҳо. вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон бо гузашти 10 рӯз аз қатли ваҳшиёнаи Руфейда Иноятоваи 8-сола бори аввал ин ҳодисаро шарҳ дода ва видеои қотили ӯро дар барномаи ахбори вазорати корҳои дохила намоиш дод. Руфейда Иноятова нимаи дуюми рӯзи 4 июл аз назди хонааш дар шаҳри Навободи ноҳияи Рӯдакӣ гум шуд ва пораҳои реза-резаи ҷасади ӯро рӯзе баъд пайдо карданд. бо иттиҳоми қатли ин кӯдак ҳамсояи онҳо Раҳматулло Гадоев соли таваллудаш 1990 дастгир шудааст. қаблан гуфта шуда буд ки Гадоев баъди куштани Руфейда ба вилояти Суғд фирор кардааст ва ӯро дар он ҷо дар манзили волидони ҳамсараш дастгир карданд. вазорати корҳои дохила мегӯяд Руфейда ҳамсол ва дугонаи духтари Раҳматулло Гадоев буд ва рӯзи 4 июл ба хонаи онҳо омадааст то бо дугонааш бозӣ кунад. аммо Гадоев ки аҳли оилааш ба вилояти Суғд фиристода буд, аз набудани онҳо истифода бурда Руфейдаро ба хона даровардааст ва ба номусаш дастдарозӣ карда сипас бо корд ӯро куштааст. ба гуфтаи тафтишот Гадоев маст ҳам будааст. ӯ дар ин барнома нақл мекунад ки аввал қуртуқашро ҷафидам, аз уш рафт, ба сари корча рафтам, гирифтам, омадам ки аз ҷо хест аст, боз гирифтам, қуртуқашро ҷафидам, куштамаш. алайҳи Гадоев бо иттиҳоми одамкушӣ ва таҷовуз ба номуси кӯдаки хурдсол парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ба ӯ ҳукми ҳабси абад таъдид мекунад. дар пайи қатли ваҳшиёнаи Руфейда бисёриҳо талаб доранд ки ҳукми қатлро барои чунин ҷиноятҳо барқарор кунанд ва ба қотили ин кӯдаки маъсум ҳукми қатл дода ин ҳукмро дар байни мардум иҷро кунанд то барои боқӣ педофилҳо дарси ибрат шавад. як сокини 20-солаи деҳаи яшми ҷамоати ба номи Боқӣ Раимзодаи ноҳияи Рашт бо иттиҳоми одамкушӣ ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд. вазорати корҳои дохила гуфт ин ҷавон рӯзи 12 июл тахминан соати 18:00 дар деҳаи Яшм аз рӯи хусумати шахсӣ бо як ҳамдеҳаи 21-солааш ҷанҷол карда бо корди шикорӣ як маротиба ба тарафи чапи қафаси синаи номбурда зада аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар натиҷа ҷабридида ҳангоми ҷарроҳӣ дар беморхона ҷон додааст. нисбат ба ҷавони дастгиршуда бар асоси қисми 1 моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ба ӯ бар асоси ин банди қонун аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. вазорати корҳои дохила дар иттилояаш исми гумонбаршаванда ва ҷабридидаро наовардааст, вале бино ба иттилои дарёфтӣ нимаи дуюми рӯзи 12 июл дар деҳаи Яшм 5 нафар аз авлоди Ҳусейновҳо ва Ҳамидовҳо, Алирезо Худоёров соли таваллудаш 2000 донишҷӯи соли дуюми донишкадаи Раштро ҳадафи ҳамла ва латукуб қарор доданд. дар айни занозанӣ Алирезо Худоёровро ба қафаси синааш корд заданд. ӯро дар ҳолати вазнин ба бемористон бурданд, вале табибон натавонистанд ин ҷавонро аз марг наҷот диҳанд. корд ба қалби ӯ расида будааст. мақомоти милиса ибтидо 4 нафарро аз авлоди Ҳусейновҳо ва Ҳамидовҳо дар робита ба ин ҳодиса дастгир карданд, вале дар ниҳоят танҳо Зафарҷон писари Насриддин Ҳусейнов соли таваллудаш 2000 ки гуфта мешавад зарбаи кордро ба қалби Алирезо Худоёров маз ӯ задааст, ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд ва 3 нафари дигарро ки танҳо ба авбошии гурӯҳи айбдор мешаванд феълан шартан ҷавоб доданд. хусумати байни Ҳусейновҳову Ҳамидовҳо
бо худоёров аз бас бар сари як қитъаи замин оғоз ёфта чанд сол боз идома дорад. моҳи январи соли 2018 ҳангоми бозии волейбол байни ин ду авлод занозанӣ рух дод ва он вақт муҳаммадраҷаб худоёровро бар асоси моддаи 237 қисми 3 бо ҷурми авбошӣ, бар асоси моддаи 110 қисми 2 бо ҷурми расондани зарари вазнин ба саломатӣ ба 5 солу 6 моҳи зиндон маҳкум карда, бародари ӯ муҳаммадрозиқро бо ҷурми авбошӣ 3000 сомонӣ ҷарима баста ва Алирезо Худоёровро низ бар асоси моддаи 237 дар авбошӣ гунаҳгор дониста, фақат барои он вақт ноболиғ буданаш 2 сол ҳукми зиндони шартӣ дода буданд. дар аввали соли 2019 вақте мақомоти ноҳияи Рашт Ҷунайдулло Худоёров амаки Алирезоро, ки бо блогҳои интиқодияш дар бораи роҳбарони ноҳия ном бароварда буд, ба салафигароӣ айбдор карда ба зиддаш парванда сохтанд. Ҳусейновҳо ва Ҳамидовҳо ба зидди Ҷунайдулло Худоёров баёнот доданд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, дар шаҳри Москва дар пайи занозании шаби 12 июл байни муҳоҷирони қирғизу тоҷик дар метрои Кузминки мавҷи боздоштҳои зодагони Қирғизистону Тоҷикистону Ӯзбекистон шурӯъ шудааст. ба ҳисоби Каримҷон Ёров то шоми 13 июл танҳо аз зодагони Қирғизистон ҳудуди 600 нафар дастгир шуданд. Ёров хабар дод, ки аксари муҳоҷиронро бо кӯмаки Парвиз Назарзода консулгарии Тоҷикистон озод карданд. боздоштҳо соати 2 шаб аз вуруди полис ба манзилҳо дар Кузминка ва Текстилшики сар шуда, соати 6 субҳ ба тамоми пойтахти Русия паҳн шуд. сипас дар бораи боздоштҳо дар метрову автобус, дар мағозаву дорухонаву ҳатто дар ҷои кор хабарҳо ба даст расиданд. то ними рӯз дар шӯъбаи полис ҳадди ақал то 15 қирғиз буд, дар бархи шӯъбаҳо то 100 нафар ҳам буд, дар бархи ҷойҳо тоҷикҳо ҳам боздошт шуданд, навиштааст Каримҷон Ёров. занозании ахир байни муҳоҷирони қирғизу тоҷик дар Кузминки нигаронии ҷиддии мақомоти Москваро ба бор овардааст. дар шаҳрдории Москва гуфтанд, ки ин ҳодисаро ҳамчун ҳодисаи фавқуллода арзёбӣ мекунанд. барои баррасии ин масъала рӯзи 13 июл ба шаҳрдории Москва ҳатто намояндагони ФСБ даъват шуда буданд. сарраёсати корҳои дохилии шаҳри Москва дар пайи занозанӣ дар Кузминки 103 нафар дастгир шуда, нисбат ба онҳо бо иттиҳоми вайрон кардани қоидаҳои буду бош дар Русия ва вайрон кардани тартиботи гирдиҳамоӣ ва майдавбошӣ парвандаҳои маъмурӣ тартиб доданд. як қисми ин шаҳрвандони хориҷӣ бо қарори додгоҳ дар баробари ҷарима аз Русия ихроҷ хоҳанд шуд, бархе дигар аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум хоҳанд шуд, изҳор дошт полиси пойтахти Русия. раёсати корҳои дохилии вилояти Калугаи Русия хабар дод, ки полис дар ҷараёни як рейд дар яке аз хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Жуков 14 шаҳрванди Тоҷикистону Ӯзбекистонро дастгир кардааст. полис гуфт, муҳоҷирон дар ин хоҷагӣ ғайриқонунӣ кор мекарданд. дар натиҷа алайҳи муҳоҷирон 16 протокол тартиб доданд, 14 протокол барои фаъолияти ғайриқонунӣ ва 2 протокол барои вайрон кардани қонунҳои буду бош дар Русия. полис гуфт, ҳар кадом аз муҳоҷирони дастгиршударо 2000 рубл ҷарима хоҳанд баст, вале корфармои онҳоро бояд барои истифодаи ғайриқонунӣ аз нерӯи кории муҳоҷирон барои ҳар кадоми онҳо аз 250 000 то 800 000 рубл ҷарима супорад, дар умум аз 3.5 миллион то 11.2 миллион рубл. маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон хабар дод, ки нимаи дуюми рӯзи 13 июл соати 16:00 77 шаҳрванди мулкии Афғонистон аз ҷумла 26 мард, 20 зан ва 31 хурдсол, ки асосан сокинони қирғизтабори деҳаи андемини вулузболии Вахони вилояти Бадахшони Афғонистон мебошанд, аз тарси таъқиби Толибон ва барои ҳифзи ҷони худ хатти сарҳади давлатиро дар минтақаи ҷамоати деҳоти Қизилработи ноҳияи Мурғоб убур намуда вориди қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд. онҳо чорвои худро аз ҷумла 1000 сар чорвои майдаи шохдор, 300 сар қутус, 3 сар шутур ва 30 сар аспро бо худ оварданд. маркази матбуоти қушунҳои сарҳадӣ гуфт, сарҳадбонони тоҷик бо назардошти робитаи неки инсондӯстӣ ба гурезагони иҷбории афғон барои вуруд ба қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат доданд.
عین زمان گریزگان افغان در موضعهای اندیمین و چشتپه جماعت دیهات قیلربات نویه مرغاب قرار دارند. مرزبانان توجک میگویند وضعیت در منطقه ذکر شده مرز دولتی توجکستان و افغانستان تحت نظارت پوره سرحدبانان توجک قرار دارد. در کمتر از یک ماه اخیر جنگجویان حرکت طالبان قسمت اکثر مناطق هممرز با تاجیکستان را در شمال افغانستان اشغال کردند. این باعث به خاک تاجیکستان فرار کردن بیش از 1500 سرباز و افسر و بیش از 1000 نفر از ساکنان ملکی افغانستان شد. پیشرفت‌های اخیر طالبان نگرانی‌های را به بار آورده است که حکومت کنونی افغانستان بعد خروج نیروهای ائتلاف میتواند سقوط کند. طالبان گفتند که قصد ایجاد ناامنی در مرز با کشور تاجیکستان را ندارند. شورای علمای مرکز اسلامی تاجیکستان روز 14 ایول در جلسه‌اش قرار کرد که موافق حساب علمی عید سعید قربان در تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان روز 20 ایول سال 2021 تجلیل کرده شود. شورای علما همچنین تصمیم گرفت که نماز عید برگزار کرده شود. وقت برگزاری نماز عید ساعت 6:30 مقرر کرده شده است. این در حالی است که به دلیل بد شدن وضع اپیدمیولوژی در کشور گمان می‌رفت که شاید مقامات به برگزاری نماز عید اجازت ندهند. سال 2020 به علت پاندمی نمازهای هر دو عید رمضان و قربان در مسجدهای تاجیکستان دایر نشد. مسجدها نیز از ماه اپریل سال 2020 تا فوریه سال 2021 پوره بسته بودند. ماه مای سال 2021 در مسجدهای تاجیکستان نماز عید رمضان برگزار کرده شد، ولی در این بین وضع اپیدمیولوژی در کشور بد شد و مقامات روز 21 ایون اعتراف کردند که جمهوری به موج نو کرونا ویروس روبرو شده است. وزارت تندرستی تاجیکستان شام 13 ایول خبر داد که در یک شبانه روز اخیر در کشور 43 حالت نو گرفتاری به کرونا ویروس و متاسفانه با 3 حالت نو مرگ ساکنان از این بیماری ثبت شده است. از اول ماه ایول این وزارت ففت علاقه 17 نفر را به علت کرونا ویروس تصدیق کرده است. در عموم از 21 ایون به این طرف وزارت تندرستی درباره آشکار شدن 603 حالت گرفتاری به کرونا ویروس خبر داده است. در قرار شورای علما با امضای رئیس جلسه سید مکرم عبدالقادر زاده و کاتب مجلس نعمت الله عالموف همچنین امام خطیبان وظیفه‌دار کرده شدند که در موعظه‌هایشان توجه مردم را به مسئله رعایت قاعده‌های بهداشتی، علم آموزی نورسان و جوانان و رسانیدن کمک مادی به یتیمان و بی‌پرستاران، پیشگیری اسرافکاری‌ها در روزهای عید و صرفه و سرشته‌کاری جلب نموده خودشان نمونه عبرت دیگران باشند. همچنین شورای علما مبلغ حق عضویت هر مسجد جامع را از حساب عید قربان 600 سامانه معین کرده است که باید زیر نظارت سرمتخصص ریاست فتوا سنگالیف محمود به خزینه مفتیات سپرده شود. یادآور می‌شویم شورای علمای اداره مسلمانان روسیه اعلان کرد که به سبب وضع مرکب اپیدمیولوژی و به خاطر راه ندادن به پنجشنبه بیماری کرونا ویروس در بین دینداران نماز عید تنها در مسجد جامع مسکو و آن هم با اشتراک تعداد خرد روحانیان و کارمندان اداره مسلمانان برگزار کرده می شود. مرکز مطبوعات اداره مسلمانان روسیه گفت نمازگزاران دیگر به نماز عید در مسجد جامع مسکو راه داده نمی شوند، ولی جریان نماز عید به طور مستقیم توسط شبکه‌های تلویزیونی روسیه یک نمایش داده خواهد شد. اداره مسلمانان روسیه به مسلمانان این کشور مشورت داده است که نماز عید و خطبه مفتی را از تلویزیون تماشا کرده به جای نماز عید بعد خطبه در خانه 2 یا 4 رکعت نماز نفل بخوانند. صبح 14 ایول عضو وابسته اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، سابق مدیر پژوهشگاه دموگرافیای اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، دکتر علم‌های اقتصادی پروفسور سعدالله عبادویچ اسلاموف در سن 78 بر اثر گرفتاری از پاندمی نو کووید 19 از عالم درگذشت. در این باره ریاست اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان خبر داد. ریاست اکادمی به پیوندان و آشنایان مرحوم نامه تسلیت اظهار کرده و آنها صبر جمیل خواسته است. سعدالله اسلاموف 2 ایون
соли 1934 ба дунё омада, соли 1906 риштаи иқтисодии донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. самтҳои асосии фаъолияти илмии Саъдулло Исломов иқтисодиёт, демография ва социология буд. ӯ дар солҳои 70 дар пажӯҳишгоҳи иқтисодиёти Госплани Тоҷикистон кор карда, солҳои 1991-1998 мудири кафедраи назарияи иқтисодӣ, ҳамзамон ноиби ректор оид ба корҳои илмии донишгоҳи миллии Тоҷикистон буд. Саъдулло Исломов ҳамин тавр аз соли 1994 то соли 2013 мудири кафедраи менеҷменти донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат буда, солҳои 1998 то 2000 роҳбари маркази омӯзиши аҳолӣ ва солҳои 2002-2010 раҳбари пажӯҳишгоҳи демографияи Академияи илмҳо буд. аз соли 2011 ӯ дар мақоми муовини директори Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон кор мекард. раёсати академия Саъдулло Исломовро яке аз бунёдгузорони мактаби демографии Тоҷикистон ном бурдааст. шабонарӯзи гузашта бар асари боронҳои пуршида дар қаламрави як қатор ноҳияҳо омадани сел, раъду барқ ва болоравии сатҳи оби рудхонаҳо ба қайд гирифта шуда, бар асари ин офатҳо хонаҳои истиқоматӣ, хоҷагиҳои ёрирасону заминҳои назди авлигӣ зарар диданд ва дар баъзе минтақаҳо сели пуршиддат роҳҳоро ҳам шуст. чунончи 13 июл тахминан соати 13:05 вақти маҳаллӣ дар натиҷаи борони пуршиддат дар диҳаи шуҷанди ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сел омад. он дар як муддати басо кӯтоҳ роҳҳои мошингардро ба самти маркази ноҳия баст. дар натиҷа сел лойоба ба 7 хонаи истиқоматӣ ва 16 замини назди авлигӣ зарар расонид. дар айни замон комиссияи ҳолатҳои фавқулода дар ҷои ҳодиса фаъолият дорад ва ҳаҷми зарари расидаро муайян мекунад. ин сели азим хушбахтона талафоти ҷонӣ надошт. ҳамчунин 13 июл наздик ба соати 14:30 вақти маҳаллӣ бар асари боронҳои пуршиддат дар деҳаи даҳагиёни ҷамоати деҳоти мучахарфи ноҳияи Нуробод сел ба қайд гирифта шуд. дар натиҷаи офати табиӣ 5 бинои истиқоматӣ, қиттаҳои замини назди авлигӣ, заминҳои корам аз лой ва лойоба қисман зарар диданд ва 2 мошин, яке тамғаи ГАЗ-66 ва дуюми КАМАЗро сел шуста бурд. дар деҳаи оҳангарони ноҳияи Нуробод сел муваққатан роҳи деҳаро баста, дар ҷамоати деҳоти Камсамолобод 65 метр роҳи миёни деҳаҳои Сайдон ва Тугак шуста, 2 пули дорои аҳамияти маҳаллиро хароб кардааст. роҳҳои мошингард муваққатан баста шудааст. дар ҷои ҳодиса комиссияи ҳолатҳои фавқулода фаъолият дорад. талафоти ҷонӣ нест. дар ноҳияи айнӣ ва машҷои кӯҳӣ бар асари боло рафтани оби дарёи Зарафшон омадани сел ба қайд гирифта шуда, дар натиҷа роҳи байни шаҳрак муваққатан баста шудааст. дар айни замон бо ҷалби техника ва одамон роҳ поккурӣ мешавад. талафоти ҷонӣ нест. як сокини 18-солаи деҳаи новаки ҷамоати деҳоти Ромид рӯзи 13 июл дар чарогоҳи кӯҳии Ромид мол мечаронд. соати 18:50 ин ҷавонро барқ зад. бар асари ҷароҳати вазнин вай дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон хабар дод, ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия 2 корманди ширкати алюминии тоҷик Талко, сокинони 41 ва 36-солаи шаҳрҳои Исору Турсунзода бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. дар иттилои вазорати корҳои дохилия гуфта мешавад, ки ин 2 нафар санаи 3 июни соли 2021 тахминан соати 14:00 бо роҳи пинҳонӣ бо воситаи автомашинаи хизматии КАМАЗ, ки ба корхонаи мазкур тааллуқ дорад, 11000 килограмм оҳанпораро дуздида ба маблағи 17380 сомонӣ фурӯхтанд. тафтиши ин қазия идома дорад. корхонаи алюминсозии Турсунзода бузургтарин корхонаи саноатии Тоҷикистон ба шумор рафта, дар гузашта беш аз 300,000 тонна алюмин тавлид ва то 60% содироти кишварро таъмин мекард. аммо солҳои охир ҳаҷми тавлиди алюмин дар ин корхона чанд маротиба коҳиш ёфтааст. соли 2019 Талко ҳамагӣ 100,000 тонна алюмин тавлид кардааст. тамошобинони азизу гиромӣ,
این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد پیگیری نمایید. خوش باشید.